эл классико бозие ки мухлисони футболро ба ду гурӯҳ ҷудо мекунад. бархурди реал ва барселона ҳамеша ҷолибу диданӣ ва баҳсҳои зиёдро ба миён меорад. ин навбат дастаҳо дар финали ҷоми испания рақобат мекунанд. барои реал мадрид ғалаба бисёр муҳим аст, ки зеро дар сурати бохт анчелотиро аз даст медиҳад. барселона бошад имсол мехоҳад требл кунад, ла лига, лигаи чемпионҳо ва ҷоми испанияро ба даст орад. оё мехоҳед донистанд ки коэффициентҳо дар ин бозӣ чӣ гунаанд? ғалабаи барселона 2.23 барои мусови 4 дода шудааст, ба ғалабаи реал мадрид бошад 3.10. коэффициентҳо метавонанд тағйир ёбанд. ин ҷо бартарӣ ба каталониҳо дода шудааст, аммо ин эл классико аст, ҳар кор шуданаш мумкин. аммо реал мадрид дар се бозии охир аз барса шикаст хӯрдааст. биёед кӯшиш мекунем то натиҷаи ин бозиро пешгӯӣ намоем. ба фикри ман имконияти ҳарду баробар аст. то боздид.